Салом алейкум бародарои тоҷик. Мо ина ба Украина омадем, хостем граница бибинем ба ки мекунем. Хеле ҳамин омадем ҳамин ҷои нақабидиамон дар дурин клетка қисмон кардиам дар болои 4 битон, таҳ битон, парому битон, шаташабмон кадестиям дар азоб гирифторем дар Москва. Як чорабинӣ кадан дар кора посолствои Тоҷикистон илтимос ба мо камтар ёрӣ расонем. Чӣ рӯзи сиёҳ айдамо зана марди тоҷик дар ҳаминҷа қилфай як хеле 4-5 сутка шид ҳичи нахӯрдиям. Дара тетеб мекунам, мегам моро илтимос, мегам моро ҷавоти туалет бурем. Айдай дарам сак мекашата шаташат мекуна сирка иста айдай дар бурвардиста. Чӣ рӯзи сиёҳ ай. Ина бародараби дар болои битон хӯва, ина бародараби дар болои оҳан хӯва, ина бародараби чӣ хеле шиштагӣ хӯва. Офарин рӯз ба инам ра ман намбарам ки мебра уна бенаски ва бечи хӯва ай бародарам. Як рӯзи инами чӣ хела шумора бифаҳмам. Просто инами издиватса мекунам дар ҳамин Москва арабистон. Хани як чорара бинем посолствои Тоҷикистон. Шумо барои чӣ ҷа чиқор мекунед шумо посолствои Тоҷикистон? Як камтар чорабинӣ бинем барои мо. Инҷа ҳама тоҷикон ягон нақси дигара қилб намекунанд. Фақат граждани Тоҷикистона қилб месин. Ина танаи дараби чӣ несондагия, танаи девораби ҳама қилоб ғарб, ноҳияи Баҳдад, ноҳияи Душанбе, ноҳияи Бадахшон, инами ҷоҳо несондагия дар ҳамин территория. Ина хай даҳани дараби бародар чӣ ай саати 7 бегаҳӣ оно бародар қилфай гишна муташон дар болои битон ховуш буда. Баъзан и фарзанд мекунад ва мурдаша рӯй мекунад ин бародар ва тоҷикора бисёр мезаиседа ҳаминҷа. Инҷа незашто пулумона мекунад, шаташабмон мекунад. Чӣ хела шумо посолство як камтар ёрӣ расонӣ. Мо ба посолство мерем мехоҳем ки муҷиҳат кунем моро ҳамин хеле камтар. Инҷа мерем айнои пул чарчар мекунад қатимо. Я паспорти заграма каданша 20-25 000 мон мегирад алҳамдулилла. Чӣ мусулмония? Инами чизоро немедонам ҳамин президент. Агар бифаҳмам мумкин ки камтар ин посолстворо биқапад. Ола ина нигоҳ кунам, ола пок хӯрад, ина бенаск хӯрад, ина ҳамин битон нахӯрад. Камтар посолство мегӯфт илтимос. Ба худо қасам на дурӯғай на чӣ роста арзиши ба худо қасам рост мегӯям. Бовар кунед шумо. Чӣ рӯзи сиёҳ, чӣ рӯзи заминия дар ин Москва. Ина даштаги ки хов мебарам ана айхини ки хов як суткаши инҷа қилфам немедонам чӣ кунам. Ин азоби саги сиёҳ мегӯям мана барои чӣ қабидем шумо. Ман ина штраф дорам, ман водитель дар Москва кор мекунам. Ина штрафа платит кардагим барои 500 сом пули штраф платит кардагим. Мега мана похва мутра штраф платит сом. Мутра мекума барон када фаре ман штраф хай фаре мемона фаре мошин барои ҳамин як фар асоси несонам ман рафтам платит кардагим. Мана шас фирамо де платит кардагим. Чӣ мисол издиватса Аллоҳ дило мегӯяд. Ман рӯи як бандои шаташаб кардам, шаташаб кардам. Даҳани худ ришта кардам, дарсот ришта мешавад. Ин зуни бузург аст. Ин мегӯя дар исм шуд 6-7 аст. Инҷо будам. Аста будам комрека қилам. Будам комрека қилам. Мефаҳмонишам мезананд меги хай нагӯям мега пура мезак дорем дар чӣ дар брукмон мезем. Як суткаши бародар бовар кина кини ҳаминҷа дем. Як суткаи рона гишнаем ҳич нахӯрдам. Як суткаши гишнау ташна инҷа шиштам. Ман чӣ кор кунам? Тоҷикистон мерем ҷои кор нест. Хору зорем. Фарзандмо ну мега маҷбурем ба ғарибӣ меоем. Чӣ кор кунем дар Тоҷикистон? Ина меремо. Ягон чорабинӣ нест ай. Ягон чорабинӣ нест ки мисол ҳамин камтар ҳамин мора чӣ кунад. Посолствои Тоҷикистон ва пша ҳамин Россияда ва пша ёрдам намекунад.
хужя ай рисо аю пасос хмона хубай ки кантар инсоф доран арзон мегиран яча мери 25000 мана гиртаган мана паспорт заграм кадаган дар 14 рӯз дар кичо туғри мея ҳамин дар кичо туғри мея е бародар дар ягон ҷо туғри немея хели коро немихи ғам метиан мура илтимос ба ҳамин камтар ҳамин чизои мода ёрдам расонем салому алайкум худованд идоатон куна коргарои орган коргарои посолства илтимос мегум ёрӣ расонем ичи рӯзи сиёҳай ва аллоҳ биллоҳ мегум фарзанди шумо дар ҳамин ҷақа боша шумо худтона чӣ хел ҳис мекунем е бародаро морам мусулмонем алҳамдулиллоҳ ай мусулмон таваллуд шудагем морам ҳамин ҷа кор омадаем чӣ кунем ба мегӯянд ки тоҷико Сурия мераванд о ба Сурия нараванд киҷо бираванд киҷо бираванд ҳамин ҳола ҷонам дар таи қиртиқи меам маҷбурам бирам Сурия бирам маҷбурам бирам ягон ҷой дига бирам чӣ ко кунам ай ҷон сер шидам ба худо қасам ҳар вақте занг мезанам хона пилла мегӯянд намедонам чӣ ко кунам нест ягон чиз зиндагӣ нест дар Тоҷикистон ки бихӯрам кор тадестем хондагим диплом дорам любой ҷо рафтем кор да нагирифтам хизмати ватан кардагим ягон ҷо кор да намегирам ягон чӣ намекунам ина маҷбурам Сурия бирем маҷбурам як ҷо бирем химона бикушем ба зиндагимон ки набинем дига ҳамин ҳаёти дурӯзара чӣ ко кунем ягон чиқати зиндагимо пеш намерава дига маҷбурем ба ягон коре чӣ кунем охи ба мегӯянд ки тоҷико хели тоҷико ухели тоҷико хели тоҷико чо када тоҷико ҳичи инами хели ҷода меянд ҷоншон сер мешаванд Сурия мераванд Сурия айрӯи намиқа мераванд Сурия ҷоншон сер мешаванд дига чӣ ко кунам ами азовай ина бародар бенаски хува ина азоваям е бародар ва аллоҳ биллоҳ мегум хинаки да мемурида дирин амиҷа пони битона почома сухта гирифта ака бовар кунӣ накунӣ почома сухта гирифта як суткаши хона рафтам гишнаем мегӯянд ку моргаризара хом мебара гишнара не ҳамин гап роста ва аллоҳ биллоҳ мегум гишнаему ташна инҷа шидему чӣ ко кунем ягон чизи дигааш надорему майлаш бародаро илтимос ёрӣ расонем ба мо илтимос pagran.ru